ин ҳавлия дегдонхонаш турецкий стил кардагиай. Ҳамаи дуде ки дар ин ҷо мешавад ҳамаш боло меравад дӯстони азиз ва бинед чӣ қадар таъмири зебову замонавӣ дорад. Ассалому алайкум. Хонаи фурӯши имрӯзамон дар ноҳияи Рӯдакӣ ҷойгир мебошад. Аз ин тараф бозори Давлати Зафар, марҳамат, худи бозор ва аз ин тараф маркази ноҳияи Рӯдакӣ. Хонаи фурӯши имрӯзамон дар Мана ҳамин минтақа ҷойгир аст. Бисёри бад гап намезанем, рафтем. Аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз, ҳавлӣ дар наздики рӯи калон ҷойгир мебошад. Марҳамат, худи ҳавлии фурӯши хонаи рақами 7. Дар назди даромадгоҳ дар ин ҷо гараж кардагиану худи ҳавлӣ. Иборат аз 7 сотиқ замин ва 5 дар хона мебошад. Бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад. Чизере ки дар навор мебинед ҳамааш меистад. ҳуҷҷатҳои ҳавлӣ ҳамаш 100% қоидавӣ мебошад. Бо таъмир аст. Ҳавлия мехаред, медуреду зиндагӣ мекунед. Дар маҳаллаи 40-солагии Ғалабаи ноҳияи Рӯдакӣ ҷойгир мебошад, наздики бозори Давлати Зафар ва маркази ноҳияи Рӯдакӣ. Ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикии ҳавлӣ қарор дорад дӯстони азиз. Бо оби доимӣ таъмин мебошад. Инчунин як башняи 3 тоннагаи обам дорад. Нархи ҳавлӣ бошад 1,399,000 сомонӣ. Боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. Ивазам мешавад бо 2 ёнги 3 хонага дар шаҳри Душанбе болои пул дода шавад. Рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. WhatsApp доранд. Аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. мо бошад навормона давом мекунем. Дар ин ҷо ошхона дӯстони азиз, кухни гарнитур часпондагиан, яхдон ҳаст ва дар назди ошхона дегдонхона кардаги дӯстони азиз. Турецкий стил мебошад, ҳамаи дуд боло мебурояд. Дар ин ҷо бошад охирон, яъне панҷум ҳуҷраи истиқоматӣ. тамошобинони гиромӣ, лайк монданро фаромӯш накунед ва дар комментария фикрҳои худатонро оиди ин хона ҳатман нависед. Хотиррасон мекунем, канали Dom TJ дар нархгузории хона умуман хуш нест. аз мо танҳо реклама барои реклама ба рақамҳои 97 1455 15 дар WhatsApp ё ин ки Telegram муроҷиат кунед. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон. Дӯстони азиз, хотиррасон мекунем ки Dom TJ канали худро дар Telegram дорад. ҳатман дар омада обуна шавед. ссилкаашро дар комментария ва дар описанияи видео мемонем. ҳамаи хабарҳои нав, ҳамаи хонаҳои навро аввал мо дар Telegram мепартоем, баъд аз он дар дигар шабакаҳои иҷтимоӣ. барои ҳамин хеле ҳам хурсанд мешавем агар дар омада обуна шавед дӯстони азиз.